дар соҳаи энержӣ ба андешаи шумо Тоҷикистон бояд бо кадом давлат бештар ҳамкорӣ кунад? Яъне газҳои моро кадом давлат созад? ба фикри шахсӣ ман соҳаи энергетики моро бояд давлатҳои абадқидрат, мисол Русия, давлати халқи Чин бояд ки ҳамкорӣ кунанд. ба чӣ хотир шумо фикр мекунед ки мо бояд бештар бо Русия ҳамкорӣ кунем? барои он ки пеш мо давлати русӣ қати якҷоя будем. мисол нерӯгоҳи оби роғуна давлати Русия ба ӯҳда гирифта мекардаш. бо ман фикр мекунам ки ҳамин агар бикунаш ҳамин Русия обод мекунам. дар ҳамин соҳаи энержӣ ки соҳаи калидии Тоҷикистон аст, ба андешаи шумо Тоҷикистон бояд бо кадом давлатҳо ҳамкорӣ кунад? бо давлатҳои Хитой, Русия ва Америка, бо ҳамон давлатҳо. бештар фикр мекунед ки нерӯгоҳҳои моро бояд кадом давлат созанд? бештар нерӯгоҳои моро давлати Хитой, Русия. ба чӣ хотир? ба хотире ки Хитой тараққиёташ пешрафта аст. барои ҳамон Хитой созад хубтар аст. барвақттар сохта ба мо дастрас мекунад. шумо ба сифати сохтмоншони Хитоӣ бовар доред? бале, бовар дорам. барои он ки чандин нерӯгоҳҳои моро онҳо сохта истодаанд ва роҳи оҳан бо мо таъмин карда истодаанд. барои ҳамон. салом алейкум. саволи мо чунин аст ки ба андешаи шумо дар соҳаи энержӣ Тоҷикистон бояд бештар бо кадом давлат ҳамкорӣ кунад? ба андешаи мо Чин, Москва ҳамкорӣ кунад. ба чӣ хотир чунин назари? ба хотире ки дигар ҳамун Чин қати Русия бисёр бо мо ҳамсарҳадӣ дорад. бисёртар дар ҳамаи чизҳо бисёртар ӯ ба мо ёрӣ мерасонад. фикр намекунед ки шояд Эрон масалан саркӯда 2 соат хай шояд мумкин бошад. барҳо назари шумо чӣ аст? ба Чину Русия ба фикри ман намекунам. назари шумо ҳам чунин аст? ба чӣ хотир маҳз Русия? чунки Русия бо мо давлати мо бештар ҳамкорӣ марамад ба андешаи шумо дар соҳаи энержӣ Тоҷикистон бояд бештар бо кадом давлат ҳамкорӣ кунад? Русия асос. барои онҳо ки ҳам таҷрибашонро дорем, ҳам омӯзгорошон ки ҳам китобат, ҳам солҳои тӯлонӣ бо онҳо сару кор доштем. таҷрибаҳои онҳоро мо аз худ кардагӣ ҳастем.